рӯзи 29 январ дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бухта ҷашни сада бо шаҳомати хос таҷлил гардид. дар ин рӯз раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии мамлакат Саъдӣ Каримзода, роҳбарони шаҳру Навоӣ ва дигар шахсони расмиву баъзгарони ҳудуди вилоят ҳузур доштанд. кишоварзону ҳунармандон чирадаст беҳтарин ҳунари худро ба маърази тамошо гузошта буданд. нахуст раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ва ҳамроҳонаш аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, хӯрокгӯрӣ, ҳунарҳои мардумӣ, ниҳолу гулбутаҳо дидан намуданд. намояндагони шаҳру Навоии вилоят беҳтарин намунаҳои маҳсулоти кишоварзӣ, корхонаҳои саноатӣ, анвои мухталифи таомҳои миллӣ, қаннодӣ, ниҳолони дарахтони мевадиҳанда ва ороиширо ба маъраз гузошта буданд. имрӯз мо дар шаҳри Бухта бо маҳсулоти истеҳсолкардаи ватании худ дар намоишгоҳ вобаста ба ҷашнгирии Иди Сада ҷамъ ҳозир шудаем ва айни замон ба маърази мардум маҳсулоти истеҳсолкардаи ватании худро пешниҳод кардаем. нафта намонад ки маҳсулоти истеҳсолкардаи мо зиёда 25 намуд маҳсулотро танҳо бо маҳсулоти мурғи гӯштӣ дар бар мегирад ва айни замон бо боварии комил гуфта мешавад ки маҳсулоти мо муштари худро пайдо кардааст. аслан Иди Сада ва меҳрубон ки ҷашни кишоварзон аз дастоварду муваффақиятҳои баҳшгарон ёдовар гардиданд ба маврид аст. дар заминаи татбиқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ кишоварзони вилоят ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзиро ба 20 миллиарду 694,5 миллион сомонӣ расониданд ки афзоиши он нисбат ба нишондиҳандаи соли 2020 1 миллиарду 191,6 миллион сомонӣ ё ин ки 6,1%-ро ташкил менамояд. қисмати дигари чорабинӣ дар толиди театри мусиқии масакавӣ ба номи Атом Ҳамаҷони шаҳри Бухта баргузор гардид. дар вар раиси вилояти Хатлон ба сухан баромада ҳозиринро ба Иди Сада муборакбод гуфт. ҳамчунин қайд кард ки кишоварзони вилояти Хатлон дар таъмин намудани аҳолии вилоят бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ саҳми аввалин дараҷа доранд. дар идома вазири кишоварзии мамлакат Саъдӣ Каримзода низ ба сухан баромада дастовардҳои кишоварзони Хатлонзаминро қобили таҳсин хонд. дар қисмати баъдии чорабинӣ ба беҳтаринҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахтакорон, асалпарварон, чорводорон, полискорон, пилапарварон, ҷангалбонҳо, боғдорон, паррандапарварон, олимони соҳа ва дигар фаъолони комплекси агросаноатӣ ифтихорнома ва мукофотҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии Хатлон тақдим карда шуд. дар ин миён ҳамчунин ба як қатор рӯзноманигорони фаъолу пурмаҳсул аз ҷумла хабарнигори рӯзномаи Хатлон Комрони Бахтиёр, Худойдод Раҷабов, Таварали Соҳибназаров, Ҷамила Ҳусейнова, Абдурозиқ Азизов, Шерали Саид низ ба сипосномаҳо ва ҳадияҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд.